ассалому алайкум тамошобинои канали мо. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Тамошобинои азиз, саломи гарму ҷӯшони хидмат ба ҳар яку яки шумо мерасонам. Рости чанд вақте ки набудам дар ҳамин ютуб, ҳамаи шуморо пазмон шидам, подписчикои худам, ва хостам ки имрӯз баҳри шумо навор кунам. имрӯз духтаро дар навори мо тарзи тайёр кардани причуда мешавад. Причуда яке десертову випечкае ки ҳозир машҳур шидаги дар ҳамаи ҷо. ман ҳам хостам ки ҳамин чиз қафо намонам ва дар чанд тӯи маъракаҳо истифода бурдагим, лекин ягон бор тайёр кардагӣ нестам духтаро. Ба ҳамин хотир озма шумода тарзи тайёр карданша якум бор тайёр кардам духтаро ва хостам ки шумода нишон дода гузарам. Беҳад осон тайёр кунай ва беҳад маҳсулоти кам мерава. Чӣ хеле ки шумо дидестед, ҳамаша нишон додагиям. Чӣ хеле ки шумо дидестед духтаро, барои причуда тайёр кардан маҳсулотҳои лозимиро ҳозир ман дар рӯи экран навишта мебурам. Барои тайёр кардани причуда ба мо лозим мешавад 1 та маргарин ё ки сливочное масло духтаро. Щедрое лето касе ки дар Тоҷикистонае. Касе ки дар Россия обычный маргаринои хозяйка ё ки сливочное масло. Орд дар корай духтаро, шир дар корай, разрыхитель ванилин ва маргарин ё ки сливочное масло духтаро. Чормағз қатӣ, сугушони молоко ва варёни сугушонка барои начинкаю барои оро додан дар кор мешавад духтаро. Барои хамири мо духтаро орд, ванилин, разрыхитель, сливочное масло ё ки маргарин, шир. Ҳамин қадар чиз дар корай, тамом барои хамириш духтаро. Барои начинкаш боша варёни сугушонка, баъд вай чормағзу сугушони молоко дар корай духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидестед духтаро, шумода боз як бор дигар нишон дода мегзарам. Миска чай холӣ, орд, маргарин, шир, разрыхитель ванилин дар корай. Як посуда чай чиқри холӣ бигирен ки удоб набоша хамиркои духтаро. Боз як бор дигар нишон дода гузаштагим, бо диққат бошен. Орд агар кам боша бо илова кунед духтаро. маҳсулоти шумо зависидаи чанд қадар тайёр кардантон мешавад. Ман 1 та калон тайёр кардам барои худам гудаком. Агар боз калонтар тайёр кардан бошед, маргарин 2 та андозен, шир 2 пиёла андозен, ордча боз ҳам бисёртар андозен. хулоса павхоро шурӯъ мекунем ба тарзи тайёр кардани хамир. Барои начинкаш духтаро боз мегӯм варёни сугушонка, сугушони молоко ва чормағз дар кор мешавад. И барои начинкашу оро доданаш дар кор мешавад духтаро. ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр карда мондем. Шурӯъ мекунем ба тайёр кардан. бисмиллаҳи роҳмони роҳим рафтем духтаро. хулоса павхоҳарои меҳрубон, чӣ хеле ки шумо дидестед, маҳсулотҳомо омода кардам. барои кофтан вая лапоткачаро гирифтам. Аввал орда меандозем духтаро, баъдан маргарина ё ки сливочное маслотона. ман хостам ки анами лапоткачам қатӣ майда карда дозам, кофтанаш осон шавад, лекин до охир лапоткача подводит кард. баъдам хеле калон брида андохтумша духтаро. агар маргарин ё ки сливочное маслоро кам андозен, шуридантон бениҳоят осон мешавад. хулоса павхоҳарои нозанинам, ҳамаша дар навор пурра нишон дода гузаштагим баҳри шумо. Бо диққат тамошо кунед, бо мо бошед духтаро. агар касоне ки блендер доранд, измельчитель доранд, анами маргарина камтарак орд қатӣ дар блендер зада гиранам, хушрӯъ мешавад. касоне ки надоранд, метавонанд ки мисли ман даст қатӣ бишуранд. ман хостам ки лапоткача қатӣ бишурам, лекин нашид духтаро, даст удоб ния. ба мо хотир шурӯъ мекунем даст қатӣ шуриданда духтаро. ман ҳамин протсесса шумода нишон доданӣ набудам, лекин хай боз нишон дода гузаштам. аввал гуфтам ки ям хел шурида мебурен, бо гуфтам хай яхело вай накунанд, мефаҳманд намефаҳманд, миксер қатӣ зад гуфта, бозам хел дастам қатӣ шурида нишон додам. лекин и камтар процедура неприятния, лекин ам хел тайёр мекунам чиза духтаро. хулас маргарина қатӣ орд хушрӯъ карда аралаш карда мегирем духтаро. хушрӯъ карда орд андохта, дар боқимондаи ордмон духтаро разрыхитель қатӣ ванилин андохта мегирем. чӣ мегӯянд, сухой смес, чизои ваймона хушкмона андохта аралаш карда, баъд бода хамир қатӣ мекунем духтаро. ман дар ҷа разрыхитель қатӣ ванилин андохтум духтаро ва баъд да хамир дохтумша. хулоса павхоҳаро разрыхитель қатӣ ванилина да орд аралаш кардему ва боқимондаи ордмона хамирда меандозем духтаро. баъди андохтан хушрӯъ карда кофта мегирем. баъди кофтан шумо да боз нишон медиҳем ки чӣ гуна бояд хамир тайёр шавад.
апа харо ногуфта намона ки якум бора ки ма причуда тайёр мекунам ва хостим ки шумодам тарзи тайёр карданша нишон тием. бениҳоят осон буда, бениҳоят чизи бомаза буда духтаро. шумо ҳам ҳамроҳи мо тамошо карда тайёр кунед духтаро. бубинен дар иҷа маргарина қати вай орду разрихетилу сахарни пудра ванилин разрихетил орд маргарина хушрӯ када аралаш карда гирифтум духтаро. рости имрӯз кӯдаком дар хонаанд ва хатной дорем ҳамамон. сарома гаран кадан намедонам чӣ хел видео монтаж кунам. ҳолиам дам иҷа дав тоз кадестиян овозашон омадаистай, лекин ман ба ҳар ҳол и видеора бояд монтаж кунам шумода партом духтаро. чунки пага ин лаҳзаҳо дар кор мешам, дига умуман имконияти монтаж дига духтаро имконияти монтаж кардана надорум. ба ҳамон хотир имрӯз ҳар чизе ки шава кӯшиш мекунам ки ҳамин видеора партом. хулас духтаро амихе шира камкам андохта хамир шурида мегирем. хамири шуридагимона дар чанд қисм тақсим мекунем. бисёр боша 6 қисм, майда боша 3 қисм, айма 4 қисм да тақсим шид духтаро. хамирмона болоша пӯшида мондум, даҳанакша пӯшида мондум. муддати 15-20 дақиқа дам метием хамира. баъдан духтаро шурӯъ мекунем ба тайёр кардани начинкаш. начинкаи причудаи мо духтаро варёни сугушонка дар кора хушрӯъ када взбивад мекунем. баъдан сугушони молокоро андохта хушрӯъ взбивад мекунем духтаро. апа харои меҳрубон, миксери ма да аҳамият натиен. миксери ма миксери чанд солина, бовар кунед, 6-7 сол шудагиаи миксерчаи мада. ба ҳамон хотирам хел кӯҳна фарсуда метова, лекин тозаи духтаро. бубинен дар варёни сугушонкамона взбивад кардему. сугушони молокоро аралаш када боз ҳам взбивад мекунем. кӯшиш кунед ки хаваётон нами сугушонка кати варёнкотон бисёр вай набиёя, шталак набиёя, ки ами чихе ай гирди ваётон причудотон рехта безеб метова. хамири вай креми сахтака кунед ки хушрӯъ беста причудатон. бубинен ман хушрӯъ када взбивад кардам. ҳамаи сугушонкаро андохтум. мада сугушонкамам хушрӯъ буд, варёнкамам ғавсаки хушрӯъ буд. ба ҳамон хотир креми марам хушрӯъ буромад. варёни сугушонкози чӣ хеле ки медонен дар магазино ва камёб шидагиай. бисёр дар магазини магнит ҳастай красни сена, маяд сена, ҳамё бисёр ҳам бамазанд, бисёр ранги варёнкои пешинаанд. ман ай ҳама истифода бурдам духтаро. дар магнит мая сена гуфтагиш ҳастай, сахтаки хушрӯъай. баъд сугушонкаи вай чӣ мегӯянд варёнкае ки дар қутичаи оҳанакиай ку ам хеле дохтум, бароим сахти хушрӯъ омад кремам. хулас крем омода кардем, чормағзомона пӯс кардем, тоза кардем, майда кардем, аралаш кардем. барои начинкаш тайёр шид. иҷода камтар интизор шидем ки хамирмон тайёр шава. баъди хамир тайёр шидан духтаро ман ами хел пергаметни бумагара мегирем, дар листомон меандозем ва хамиромона ята када тинук мекунем. оз ман шумода секрети асосиша мегӯм барои чӣ пергамент дохтум. бе пергаментам пухта гирен мешава. агар хамиротон зуволош калон бошад, ҳамин чени листотон 4 кунҷа тинук када пухтан гирен, якта калони 4 кунҷа мешава. лекин хамири ман кам буд, зуволом майда буд. ман бояд як размер мекардам 4 тара. ба ҳамон хотир пергаментни бумагара гирифтум. нигоҳ кунед. якта хамира хушрӯъ када тинук када гирифтум дар бумага. баъдан дар листум боз пергаментни бумага андохта хамироя дар ҳамон лист гирифта якта пухта буромадам духтаро. чӣ хеле ки дар навор дидесен духтаро, хамира тинук кардесам дар болои пергаментни бумага. хамири мо дурунаш маргарин дора ку. ба ҳамон хотир дар анами пергаментни бумагаи мо вай мемона, пайхча мемона. якташа ки тинук кардам, мондагишам ай пай ҳамин нигоҳ када размери ҳамин тинук мекунам. беҳад варианти хубай. ҳамаш як хел размер мебиёд. барои боло ба боло чинда крем кардан як размер мешаванд духтаро. касое ки ранги ма хамирошон кам мебуроя, майда мешава, анам хеле чӣ мегӯянд тарзи осон тайёркуниша истифода баранд. вақте ки шумо якташа дар болои пергаментни бумага тинук карден, вай пайхча мемона. ман кулула када тинук кардам, якта пай кулулаи хушрӯъ шид. дигарошам болои ҳамо пайда монда, чени ҳамо када, размери ҳамо када тинук кардам, ҳамаш як размер буромад духтаро. баъд духовкаотона пас карда дар духовкаи пазен духтаро. ози ман шумо да хамира тинук када нишон додагим. баъди хамира тинук кардан вилка қати шикоф када буроян ҳама ҷоша. баъди шикоф кардан духовкара пас када монен.
Поёнша уқа бисёр напазен. Диден ки камакак сахтак шид тагш, сразу болоша гирён кунен. Ира бисёр такша сирх када духовкара баланд намонен ки духтаро майда мешава размераш. Анами хамиротон вақти пухтанишда майда мешава. Чӣ хеле ки дидесен, анами хамир пайхча мондагия бибинен кулулашида. Ҳамаша чененами када тинук кадам духтаро, ҳамаш я размер омад. духтаро агар духовкатона баланд монен, такша бисёр сирх кунен, хамиротон майда мешава баъди пухтан. Размераш майда мешава. Ҳар хел мебиёя. ба ҳамун хотир бинен чӣ хел кулулашид, ҳамаш ҳам хел тинук кадам, шумода нишон додесам. Хулас духтаро духовкара пас карда аввал такша пазен. Диден ки тагш камакак сахтак шид, сразу болоша гирён кунен. Такша сирх када духовкара баланд намонен ки хамиротон майда мешава духтаро. Я секрети асосиш. бубинен хамира вилка қати хушрӯ када шикоф када мебурем духтаро баъди тинук карда. Анам хел када шикоф када баъд духовкада мемонем. ҳарорати паст духтаро. ҳамин диден ки поёнаш камакак сахт шид, сразу болоша гирён кунен. такша сирх накунен ки хамиротон каҷала мешава, майда мешава духтаро. Якта секрети асосиш. хулас апа хоҳарои меҳрубон, модарои азиз, бубинен хамирмонам омода шид. ҳамаи хамироро ҳамихе яхе када тунук када ҳарорати паст аввал такша баъд болоша пухта гирифтем. ҳамин поёнаш ки камтарак сахтак шид, ман сразу болоша гирён кардам. якуме ки пухтам хамир ман аловуш баланд буду, поёнша сирх кардам, хамири ман каҷала шид, майда шид ва ҳам шикаст. ба ҳамун хотир секретча гуфта гузаштам шумода духтаро. ҳамаи хамиромона як размер када омода када мегирем духтаро. бо мо бошед, мондагиша бо данавор нишон дода гап зада метим апа хоҳарои азиз. занҳоеро мебинем ки мисли мардонро мегардон, садошонро мисли мардон мекунанд, вале ороиштам надоранд. бори вазбини дунё ба танҳоӣ кашидан, масъулияти як падар як модар ба ӯҳдаи худ гирифтанд. агар хатишон як лаҳза ҳам суҳбат шавӣ, мефаҳмӣ ки дар дилшон то ҳозира орзуҳои занонае. баъзеҳошон интихоб накарданд ки бошанд, балки маҷбур шуданд. вақте ки дар тамоми душвориҳои зиндагӣ танҳо будӣ, ба ҷои дилбари хона ноновари хона шудӣ, ҳам падар шудӣ, ҳам модар шудӣ, ногаҳонӣ овозет ҷиддӣ мешавад. роҳ рафтан маҳкам мешавад, рафторат мисли мардон мешавад. аммо таи дилаш ҳанӯз ҳамон духтари ҳассосу латифае, ки танҳо мехост ошиқ бошад, танҳо мехост модар бошад. ин садои ҷиддиву шонаҳои маҳкам зиряҳе, ки дунё маҷбур кард кушад. апа хоҳарои азиз, ҷа остинои ма камтар дар рӯзи баъдан аҳамият натия. ман хостам ки дар вақти навор ҳамаи ҷо маҳкамак бошад, лекин нашид духтаро остином бисёр халал расонданд. ҳоли шояд амия бисёриҳо комментария кунанд, киртаи учаша пӯшида ё ягон чи не духтаро киртаи хидмат. фақат ман хеле остиндарози кушода нағз мебинем хонада сабукак. ба ҳамун хотир камтар амихел да навор хушрӯ наомада вақти хамир тинук карданда. ба ҳамун хотир чӣ хеле тонистам монтаж кардам. апа хоҳарои азиз, хеле шид видео намекунам, бовар кунед, комментария карден, дар ватсапам пурсиден. бахшиш ай ҳаматон вақт надоштум, хеле серкор будам, баъд просмотрҳо ғалтидан, ютуб хушрӯ кор намекунад дар тарафҳои мо, VPN қатъи бе VPN, хулас ҳамин вазиятҳо қиин шид. дигар ростӣ марам завқам парид духтаро. ба ҳамун хотир дигар навор накардам, ай паи кору бор шидам. вақте ки ҳами 2-3 рӯз пеш дуромадам, комментариҳои пешинама хондум, як моҳ пеш, як ҳафта пеш духтаро комментария кардиам, бисёр хурсанд шидам, гуфтам як аста дар кор будем да, хестам бо баҳри шумо навор кардам духтаро. ҳозимаи причудара бераҳмаш кадагиам, причудара бераҳмаш. бо диққат тамошо кунен. ман дидам бисёр одамо тайёр кадагианд, бисёр блогерҳо, бисёр апаҳо хоҳарҳо, бисёр касо тайёр мекунанд, лекин ин намудша ман худам рецепт када тайёр кардам. хамираш ҳамхе хамири причудай, ҳамхе саставшай, фақат начинкаша дига хе кардам. хай дар охири видео мебинен. ман дар қабатошам анами чормағза истифода бурдам. баъди варёнка кардан хушрӯ када чормағз када буромадам ки ба маза шавад духтаро. причудара бераҳмаш шид. асосан причудара хеле тайёр намекунанд. ман дидам рецептошона вообще дига хелай, лекин беҳад ба маза омад, беҳад хушрӯ омад, десерти бо маза духтаро. апа хоҳаро, касоне ки моро тамошо дорен айни ҳол, подписатся кунен, лайк монен, ягон комментарияи хуб кунен, то ки мо шавқовар шавем ва боз видеоҳои нав ба нав баҳри шумо кунем. ҳамаи шуморо дӯст медорам. ҳар як шумо азизи дили ма ҳастед. ай ҳаматон миннатдорам ки бо ман ҳастен.
бовар кунед дар анами ғарибиҳо бисёр вақтҳо зиқ мешавам ва навор мекунам ва комментариҳои апаву хӯҳаромам мехонам ва ҳатто дар WhatsApp группа ҳам ташкил кардам барои апаву хӯҳарои ғариб, ки дар уҷа ягон коршон, ягон масъалаи зиндагишон, ягон чизое намедонистагишона донанд гуфта якта группа ташкил кардам. Дар ҳаваи группа ҳам мешинам. Ай ҳаматон миннатдорам, ки ҳамихел сарҷамъ шидем дар ҳамин ғарибиҳо ва касоне ки моро тамошо мекунанд, чӣ хеле ки гуфтум апаву хӯҳаро, тамошобино, ҳамватано лайка фаромӯш накунед, подписатсия кардана фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо ай духтаро. Ба ҳамон хотир ай ҳаматон хоҳишмандона илтимос мекунам, ки подписатсия кунед, лайк, комментарияро фаромӯш накунед. Хулас апаву хӯҳарои азизам, тамошобинои қандам, анамихел хамира тинук када вилкака тишковкада мебурем ва духовкада пухтанда рӯй мекунем. Тарзи начинка карданашам ва оро доданашам ҳамаша нишон додам. Бовар кунед бениҳоят бамазза буд ва беҳад осон тайёр кунай. Агар шумо ранги мо блогерӣ накунед, кам-кам сёмка накунед, фақат чиста барои худтон тайёр кунед, беҳад вақти кама мегира. Беҳад вақти кама мегира. Ман вақти навор кардананда бубинед, вақти монтаж карданда вақти одама мегира. Вақти навор карданда камера хато меистад, чапа мешавад чанд боро камеромон. Анамихелида ба ҳамон хотир вақти мо бисёр меравад. Шумо агар барои худтон кунед, беҳад осонай, беҳад ами випечка десерти осонай. Бубинед духтаро, ҳамаша як размер када пухта гирифтам. Ай ма бо вай пергамента бинед чанд қа буд, хамирома бинед чанд қа шид, майда шид духтаро. Барои чӣ? Барои ки ман алома баланди бад монда будам духтаро. Ва якта-нимташам шикаст гӯем мешава, лекин ҳеҷ гап надора, серавно ёра мо қабат крем мекунем. Анамин так будагиш якум пухтагӣ ман нишон додам шумода духтаро. Анамин вақте ки якумша пухтам, аловуш баланди бад буд. Такша хостум сирхи бад кунам, ҳам каҷала шид духтаро, ҳам шикаст. ба ҳамон хотир шумо дар гуфта гузаштам, ки ҳарорати пазен ва камтар такш сахтак шид, сразу болоша гирён кунед. Апа хӯҳаро шурӯъ мекунем ба крем кардан духтаро. Амихел қабатоша ҳамаша анами креми тайёр кардагимона вай мекунем, шакида мебуроем. Ман беғарз аз он ки крем шакидам, анами чормағзам хушрӯъ када шапида буромадам барои бамаззатар шиданаш. И хости шахсии май, ҳар кас метавона ҳар хел тайёр куна. Касоне ки чормағз ав қадар дӯст намедоранд, метавонанд ки просто бе чормағз ҳамаша крем кунанд, қабат када, болошда камтарак чормағз барои зебогиш истифода баранд. Лекин ман чормағза нағз мебинам, хостам ки сер чормағз боша, боз ҳам бамаззатар мешавад. баъд апа хӯҳарои азизам, тамошобинои қандам, ки моро ай кадом шаҳр тамошо дора, дар таги комментария нависта гузарен, то ки ман бидонам ки тамошобинои азизи ман ай кадом шаҳрҳо, давлатҳо моро тамошо доранд. бениҳоят хурсанд мешавам. Ай ҳаматон пешакӣ миннатдорӣ изҳор мекунам, ба ҳаматон миннатдорӣ изҳор мекунам духтаро. Бубинед анамихел када крема шакида буромадам, баъдан ай болош чормағз шапидам духтаро. Дар навор нишон додагим, ҳамаша бо диққат бошед. баъд апа хӯҳарои азиз, барои комментариҳои пешина кардагитон ҷавоб метим духтаро. Дар як наворам гуфта будам ки камтар сокинара маззаш нестай духтаро. Комментария када пурсидиянд ки духтарчаатонда чӣ шид гуфта. рости тамошобинои азиз, ман намехоҳам дар ин бора гап занам ва ҳамин қаша гуфта мегзарам ки камтарак маззаш нест ва шукронаи Аллоҳ ки табобат кардестем, шад табобат шидестай мешиданияй. Худора шукр, иншааллоҳ ягон 6-7 моҳ баъд Тоҷикистон мерем ва боз табобата идома метиҳем духтаро. Худованд ҳамаи бандошта шифои комил ато куна, модам ҳамчун. апа хӯҳарои меҳрубон, сокинаи мо калонак шид. Бисёр ёда комментария пурсидиянд ша духтари мара. Духтари мо уже калон шид, мактаб имсол гуфтанаш бурава, делав документ кадан, ай садик направление додан ки мактабда тиен. Ша ман надодум ша духтаро, гуфтам моли майда ҳай, лучи имсолам садик да беста, ҳам камтар маззаш нестай, соли дига мерава гуфтам, мондум ша. Иншааллоҳ ният дорам ки духтарчама рафта да Тоҷикистон мактабда тием, Тоҷикистон да хонам, хеле ният кардагием.
گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم کی کنم حکایتی قسمت خش گفتم کی کنم حکایتی قسمت خش گپ در دهنم سوخت زبان بریان شد گپ در دهنم سوخت زبان بریان شد دنیا دنیا دنیای بی وفاست دلها دلهای پر جفاست دنیا دنیای بی وفاست دلهای پر جفاست خیر دوستای عزیزم، тамошобинои қанду мапав харои меҳрубонам, ҳар як шуморо худованд нигаҳбон боша. То наворҳои оянда бо мо бошен. фикру ақидотона дар комментариҳо навишта гузарен. иншаалло ки дар наворҳои оянда ҳамаи шуморо ҷавоб метиҳем. ва оиди анами хонасозӣ, хонафурӯшӣ, хонахарӣ касе ки ягон маълумот дошта боша, марҳамат дар ватсапи ман нависен. ай ҳаматон миннатдор мешавам. хайр то наворҳои оянда.